С Имамали Шариповичем договорились еще в 2019 году и держали этот проект под постоянным контролем. Я помню, тогда Имамали Шарипович по дружбе меня так критиковал за то, что мы не уделяем должного внимания направлениям гуманитарного взаимодействия. Имамали Шарипович, вот мы исправляемся. Мне Спасибо. Кажется, что сегодня хорошее, очень доброе мероприятие. За сравнительно короткое время в пяти таджикских городах, об этом тоже было сказано, Душанбе, Худжанде, Кулябе, Бохтаре и Турсунзаде построены по-настоящему современные учебные заведения, которые примут почти 5000 таджикских ребят. Как известно, новые школы оборудованы в соответствии с последними передовыми практиками организации учебного процесса, отвечают самым высоким. Ассалому алайкум раҳматуллоҳи ва баракоту, бародари азиз. Алҳамдулиллоҳ, ки то имрӯз дастгирӣ мекунем ва боварӣ мекунем. Сбор о иншолло, ки хуб рафтеста, маҳкам ҷаз. Ҳазор раҳмати калом. Ва дар аввал видеора дидем, ки мақсад Владимир Путин ба Эмомалӣ Раҳмон хел ҷавоб дод. Иншалло, ки и аз чӣ маълум мешавад, ки пешравӣ аст барои марди муҳоҷир. Аввали аввал, алҳамдулиллоҳ, фақат аз шумо хоҳиш, бародаро, инам хеле наворро бисёр кадам бигирему. Иншалло, ки рӯсо ҳам мебинанд, шояд ки ба мо ягон пешниҳоди хуби хуби бошад. Фақат аз мо, мардуми мусалмон, мардуми тоҷик, фақат пешниҳод: видеоро паҳн кунед. Шояд ҳам бибинанд, ки поддержка и мардуми тоҷик чӣ хеле. Шояд патенай баранд, шояд ягон кори хуби хуб мо да бикунанд. Барои ҳам, бародарои азиз, ҳаракат мекунем, ки ҳамин видеоро паҳн кунем, ки бибинанд ҳамин поддержка ра, хуби хуб мешавад. Бародарои азиз, ба як чизи дигатон мегӯм. Дар ҳамин ҷози мошино меброя, номеро меброя. Ана бародари мо, мақсад, граница мебарам. Уҷои ман аллакай ду ё се бори одама реклама кардам. Ана бо боварӣ аст, бурда овардеса одамо. Подписчик он боз занг, ки ака, мо рафтем, омадем, ҳама 100%. Ин ҳамҷа номераша мемонам. Бародарои азиз, занг бизанед, бо аз номи канали Хайри Муҳоҷир гап занед. Иншалло, ба шумо скидка мекунам. Мошино бо мегӯ, мошинош ҳамҷа менависа, комфорти мошино чорнафараи. Бародарои азиз, комфорти мерен, адуши мерем. Иншалло, аввалаш Худованд, баъдан мерем, мақсад, соқ саломат граница меоем. Баъд ахир, бародари азиз, як чига гуфтанӣ ҳастам, ки боз як навор мемонам. Ана ҷинхонӣ ҳастай, қорӣ. Ҳамида метавонем, ки занг бизанем. Бародари мо ҳастай дар шаҳри Москва, дар метро Проспект Мир. Ҳам ҳиҷома ҳастай, ҳам ҷои ҷинхонаи қорӣ. Ман дута номри онро мемонам. Занг, касои дар мақсад ҳиҷома дар боша, ҳози ҳиҷома мекунед, бо як китоби Қуръон подарка мекуна. Ва касое ки ҷинхонӣ мехоҳед, марҳамат, қори ҷина менависам. Мақсад, бародари азиз, аз номи мо, номи канали Хайри Муҳоҷир занг бизанед. Иншалло, ки бо хуби хуб мешавад. Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Як чизга гуфтаниям, ки ба хотири ҳамин пешравиҳо ҳамун лайк бизанед ва поделиться кунед. Худо ёру мададгоратон. Салому алайкум. الله الرحمن الرحيم. أخرج في البدن، أخرج في البدن بإذن الله وبقوته. أخرج في البدن. برای نفس بإذن الله خارج از بدن إنسان. برای نفس بإذن الله وبقوة الله، بإذن الله وبقوة الله خارج از بدن إنسان. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، لا إكراه في الدين. قد تبين الرشد من الغي. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله، ويؤمن بالله. أخرى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا، الله ولي الذين آمنوا، يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار، أولئك أصحاب النار، أولئك أصحاب النار.